Дар Ӯзбекистон мубориза алайҳи ислом идома дорад. Қарзи давлати Арабистони Саудӣ дар 3 соли охир 93 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил кард. Бо омадани Шавкат Мирзиёев ба сари қудрат пас аз вафоти мустабид Ислом Каримов, дар Ҷумҳурияти Ӯзбекистон аксарият сокинони аҳолӣ умедвор буданд ки вазъият дар кишвар ба таври заил тағйир меёбад, хусусан нисбати ислом. Бу нима деган гап? Суд нима учун керак ўз? Ё уни оқ қилиш. Вале чи тавре ки вақт нишон дод, самти сиёсати мустабиди нав нисбати ислом аз сиёсати Каримов ягон фарқияти надорад. Бу охирги пайтларда бу иллат juda avjiga olyapti. Rejimi Mirziyoyev hamlahoi khudro nisbati islom va qadriyatoi on idoma doda istodast. Hamin tavr sanai 15-umi iyun prezident ba tariqi tamosi videoi bo imom khatibani darbori o'zbek oidi mavzui bisyor zani dar islom mashvarat guzarond. Zaks hujjatni ko'rmasdan turib turli boyvachalarga shariy nikoh o'qib berayotganingizda mana shunday ishingiz oilalarga qanday baxtsizlik, jamiyatga qanday katta muammo olib kelayotganini loqal tasavvur qilasizlarmi o'zi? Muhtaram imom xatibon, oyo shumo dark mekuned ki, bo xondani nikoh be taftishi sanad az tarafi qaydi aqdi nikohi sharvandi ba jamiya chi qadar muammoho va badbaxtiho ro meored? Хашмгин шуд Мирзиёев ва қайд намуд ки дар кишвар ҳолатҳои бисёрзанӣ афзоиш ёфта истодааст. Мирзиёев ваъда дод ки имом хатибоне ки бо дуюм зан никоҳ мехонанд, дар назди қонун ҷавоб хоҳанд дод. Барои пешгирии чунин амалҳои бетартибӣ мо лоиҳаи қонун қабул хоҳем кард. Ҳар як муллое ки бе шаҳодатномаи ақди никоҳи шаҳрвандӣ никоҳ мехонад, ҷазо дода мешавад, иброз намуд ӯ. Ҳамоно пас аз машварати президент дар эфири каналҳои телевизионӣ барномаҳои сарзанишкунандаи бисёрзанӣ намоиш дода шуд. Дар яке аз чунин барномаҳои телевизионии Ӯзбекистон, имоми масҷиди Оқлон Исомиддин Аҳроров баромад карда сокинони кишварро, ки бо 2, 3 ва 4 зан берун аз Ӯзбекистон никоҳ мехонанд, сахт сарзаниш намуда, кирдорҳои онҳоро хилофи шариат хонд. Қуръон моро водор месозад, ки ба Аллоҳ, ба паёмбараш саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва ба соҳибони қудрат дар байни худ итоат намоем. Бинобар он ки мо дар Ӯзбекистон зиндагӣ ба сар мебарем, дар масъалаҳои зерин бояд ба маъмурияти рӯҳонии мусулмонони Ӯзбекистон итоат намоем, иброз намуд ӯ. Инчунин ба духтароне ки хоҳиши дохил шудан ба донишгоҳ доранд, ҳамлаҳо идома дорад. Маъмурияти донишгоҳҳо аз онҳо талаб мекунанд ки агар дохил шудан бихоҳанд, бояд ҳиҷобро бадар кунанд ё ин ки рӯймолро ба пушти сар гиреҳ бубанданд, дар акси ҳол қабул карда намешаванд. Дар ин хусус шӯъбаи радиои Озодии Ӯзбекистон хабар дод. Хабар дар хусуси поймолкунии ҳуқуқи муслима духтарон, хоссатан аз донишгоҳи омӯзгории давлати Қуйқанд ба вуқӯъ пайваст. Тибқи гуфтаҳои манба, ки ба Озодӣ хабар додааст, духтароне ки орзуи донишҷӯ шудан доштанд, маҷбур шуданд талаботи маъмурияти донишгоҳро риоя намоянд. Инчунин тибқи иттилои шӯъбаи BBC Ӯзбекӣ дар донишгоҳи давлати Андиҷон низ имсол ба доталабони ҳиҷобпӯш барои қабули санадҳои лозима изҳори рад намуданд. Намояндагони ин донишгоҳ маълумоти зеринро тасдиқ карда гуфтанд ки супоришро аз Тошканд гирифтанд. Маълумоти зерин дар аксарият паёмҳои сомонаи иҷтимоии Фейсбуки Озодӣ низ гуфта шудааст. Сокинони Ӯзбекистон мегӯянд ки дар аксарият донишгоҳҳо ба доталабони ҳиҷобпӯш барои қабули санадҳои лозима ҷавоби рад доданд. Аз оғози буҳрони нафти соли 2014, қарзи давлати Арабистони Саудӣ беист афзоиш ёфта, аллакай 81.6 миллиард долларро ташкил медиҳад. Чӣ тавре ки хадамоти молиявии кишвар хабар медиҳад, охири соли 2014 қарзи умумӣ 11.8 миллиард долларро ташкил дод.
1.6% از مجموع محصولات داخلی شاهیگری. در آخر سال 2015 این نشان داد به 37.9 میلیارد یعنی 5.9% از مجموع محصولات داخلی افزایش یافت. در آخر سال 2016 باشد 84.4 میلیارد یعنی 12.3% از مجموع محصولات داخلی تشکیل داد. جامعه سعودی الکترونیه هی الجامعه الوحیده. طبق معلومات آژانسی اطلاعاتی آنادولو، عین حال با سبب وسیع شوی قرض شاهیگری 93.4 میلیارد دلار را تشکیل نمود که با 13.6% از مجموع محصولات داخلی کشور موافق می باشد. سال گذشته با سبب کاهش یافتن درآمد از نفت، شاهیگری مجبور شدند که وامبرگ یکم دولتی در معادل دلار نشر نمایند که با خزینه 17.5 میلیارد دلار در برابر قرض خارجه به مقدار 10 میلیارد دلار جلب نمود. برای پوشانیدن نارسایی بودجه دولت، حکومت داران به نشر نوبتی وامبرگ به مقدار 9 میلیارد دلار شروع نمودند. 2016